салому алейкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, шумо дидестем ки ман дар ҷои корум бародаро мада як бародар занг зад. амро мо ҳам ҳисоби шумо омодаам бародаро ҷои кор присидем доданмон равониш кем кор кеса якҷода иншоалло ки дами время 6-7 нафар дар кор шудастай. ба мо муроҷиат кард ки агар мабудое ки боша ҳамин хело одамо бедокументани мегирифта дастаем. ман дастам меояд мада хизмат кардиен. ман мехоҳам ки хизмати хидмам мақсад дар бародаро бирасонам. боша ягон кас мақсад ина равон кунен. ман номрома занг бизанем, ман номрома дар таи комментарият менависонам. занг бизанем, номроша метам. занг бизанем бародар барем кора бибинен. рӯзи кори 1300 рубли склад дастам. он склада бор ресурси падават мекардем, хеле чӣ дастам. корша таъриф кард, кори нағзай гуфт, худаш кор кӯзиста, кор кардиста иншоалло. ман номроша метам, занг бизанем, номрои ман WhatsApp дорам. WhatsApp да занг бизанем бародаро. Якчанд кас буд рости гап ма ора гум кардем WhatsApp-ошона ки маро икунем ҷои кора. ба ҳамон хотир видео кам ки агар мабудои диден даравда занг бизанен иншоалло ки равон кунем. баъд пас аз соли нав мешида то 50 одама мегирифта дастаи ҳамуҷо. агар ки мабудое ки мода ки гуфт мо иншоалло ба шумо мерасонем. худованд нигаҳбон тамоша бародаро дар ҳаққи мо дуо кунен. баъд як чизи дигар бародаро гуфтанем. ҳамҷо як бародар бисёр моро хоҳиш кард ки ҳамин канали моро як дастгирӣ кун. намедонам мо чӣ тиҷорати мекардаста, чӣ чизи мекардаста, ҳамин хел намедонам мо чӣ видео дора пака дар мон дронаш чӣ чизи дора, чӣ видеое дора. ҳамонро мо дар писани мемонем. агар илоҷиш боша бародаро як дастгириш кунен бисёр нағз мешавад. худованд нигаҳбонтон бошад. дар ҳаққи мо дуо кунен. иншоалло мо дар ҳаққтон дуогӯем. аллоҳи меҳрибон нигаҳбонтон бошад.